Ма тағоии Фаридуни Холиқзода. Ҳамин ҷиянма 20 рӯз шид гум кардагием. Касоне ки ҳамира дидиянд, медонанд, ягон ҷода диданд, ба ҳамин номерҳо занг бизананд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, дӯстони азиз. Худо нигаҳбони ҳар як қадами шумо бошад. Дӯстон, хоҳиш мекунам ба диққат гӯш кунед, имконият бошам видеоро паҳн кунед. Чӣ хеле ки на туғоия бачааш гуфт, ду бача гум шудаем. Ё ҳарҷ дар сурат ҷура айдиеми ноябри ҳамин моҳ бурмадиян. Мо ҳаракат кардем дар ютуб напартоем, ки мутаассифона нашид. Тӯли чанд қашид намеван. Ҷое ки рафта ҳастем, наёфта ҳастем бачаҳоро. Ман ном фамилияшро мехонам. Холиқзода Фаридуни Баҳриддин. 10/06/2001 таваллудаш. Дӯстони худо, дар ҳами Одинсова охирун ҳамҷа местоположение шо рафтаги. Ман дигариша бихонам, ба гав мезанам. Дигариш Наврӯз Раҷаб, Наврӯзи Раҷабалӣ. 24/03/2001, яъне ки синни солшу як бачаку. Мақсад суратҳошо мемонам, бибинӣ. Хоҳиш мекунам аз ҳар як қадами шумо ки ҳамин бачаҳоро дар ҷое диде, бугу ба ҳамин рақамҳои тағошу занг бизананд. Яъне ки як хештавошон дар алоқа бурмад, гуфт бомонша. Яъне ки видеошо ман гуфтам видео кунед баъд. Яъне шуморо гуфтанем, дӯстони азиз, чӣ дард задаи шуморо, чӣ мушкилӣ доре ки баъд дар ютуб мепартоянд ту, баъд мегӯянд ки ака удалед, ки мо фалон ҷо рафтаем. Якумш ки парвардигор саат солим боше, саломат боше, дар ҷое боше, хай дар СИЗО мебаранд, расту мекунанд, дар ҷое ақаллан ҳами як минут ҳами ягон кас мақсад иҷозат метиҳад ки ягон милиса ки ба ҳамон соҳиб дар занг бизанед, ман дар фалон ҷоям. Зиндаву солимат бош, саломат бошед, дӯстон. Занг бизанед ба хештаворатон, беҳад дар ташвишанд, кофту кофту карда истен. Хоҳиш мекунем як бори дига занг бизанед ба аҳли байтона. Салому алайкум, мардум. Ай граница омад, о пересадка даем. Насиб боша, мерем як пиле чой и Москва. Ҳай ҳай, барфам задайса, мошалло, хушрӯак задайса. Мардум, чапонотонро пӯшида биен. Инам мошини пересадка мекардаги мошин мона, акаи Анвар. Удофам дида будем. Акаи Анвар, мошалло, шофёри беҳтарин ай. Э э, номер наметоба, бахт задаги. Ина граница рафта омадагио шофёро, пассажиро. Алейкум. Ина бо як бори дига инам кафе, бачаҳо шиштану. Хай, занакуро намегирем, мардум. Ина акам мепурсем. Салому алейкум, чӣ хел, брат? Граница чӣ хел рафти омадӣ? Хай, бишин, бишин, шиштан бесплатный. Ягон жалоба ҳаста? Гапо дарам ягон ғам пам наметаҳанд, ҳама 100%. Ана печать мечат, короче, як сол регистрация надоштем, ҳамаро туғрӣ кардаву чиз мана 100% карда дод. Насиб, иншоалло, соҳу саломат ба ҷои худмонам мерасонад. Ҳама хел. Ягон жалоба нест, ҳама 100%. Таға, чӣ хеле? Хай, нав рафти омад, ягон жалоба надорӣ? Жалоба ёқма, тоға? Шумо чӣ хел, студент? Ягон камбудӣ нест? Нав рафта омаде? Шофёр чӣ хела? Ягон ҷода паспорт нишон додем без документо? Ҳамин чандта ГАИ буд, салому алейкум кардем, хай, ҳамаш 100% гашта рафтем. Е акай дига хай бо гирифта гаштем. Мана гӯш кинен, ака, бо як чи дига да. Ина имрӯз чандум? 2-11-2022, Маштакова. Ина Маштакова. Ҳами апара 18 та печати фаршивиша анрюд када додем ина. Ина хай. Ина, короче, 18 та будааст. Так, мана паспорт тоҷикӣ, ха, суратҳош ҷошо нишон наметем. Ина хек, мардум боша, агар клиент плиенто омадаан гирен. 100% мебарем, мебиёрем. Апашко граница рафтан омадан, то ҳоля мороженик мега. Бале, саломат бошитон. Мошин чӣ хеле мошин? Мошин нормальная, мошин 100% рафтем, гуфте гапо тугмат намеҷим, ба ҳама 100% рафта омадем. Беҳтарин мошин. Раҳмат кало, ина ха мошинчаро бо як бигирем да, ина ина. Э, бачаи маҳкам не. Ин ҳамин мошинчаи мо кам кам лоя раҳ барф хавол бо ҳамаша видео када рӯй мекунем иншоалло. Чо гузашт, ҳамаш ба фикри мун 100% ҳаракат кардем. Хайр, ягон проблемаш нест, расход нест. Бародарои азиз, ягон камбутеш ҳаст, яъне гап занед шофертонда, агар набошад, классҳоро бизанед. Бачаҳо, ба фикрам, шикамш гушна, барам камтарак. Мо буромадем, рафтем, короче, рафтаисем, ҳамаш 100%. Мардум, ина кафе гуфтагим, ина бачако а граница буромадем, ай барфу борон гирифтем, омадем, ҳама чойхӯрӣ, апашко хай чой хӯрдаиста. Насиб боша, ҳозир бо дальше видео мекунем.